салом ба тамоми тамошобинони шабакаи Баҳористон. Инак барномаи навбатӣ аз сомонаи телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо мегардад. Бинандагони азиз, дар намоиши имрӯза мо ба шумо аз навигариҳои шабакаву сомона маълумот хоҳем дод. тамошобинони азиз, ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи иқдому ташаббусҳои фарҳангдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади тарғиби бештари китобхонию шеърдонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, рушди қобилияти эҷодию суханбарӣ ва маҳорати касбӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ дар байни кормандони тамоми воҳидҳои сохтори кумита озмуни китобхонӣ ва шеърдониро таҳти унвони эҷози сухан эълон намуд. баъд аз эълони баргузории озмуни эҷози сухан ба унвони котиботи он аз номи бештар аз 160 довталаб аз ҳисоби ҳайати эҷодӣ ва кормандони техникии тамоми воҳидҳои сохтории кумитаи телевизион ва радио аз кулли минтақаҳои ҷумҳурӣ дархости ширкат ворид шуд. мувофиқи низомнома иштирокчиён аз рӯи ду номинатсия китобхонӣ ва шеърдонӣ назди ҳайати ҳакамони босалоҳият баромад мекунанд. озмун шурӯъ аз 3 май давоми 4 рӯз давом хоҳад кард. 2 рӯзи аввали озмун аллакай баргузор гардид ки дар он 80 нафар аз 2 номинатсия китобхонӣ ва шеърдонӣ иштирок карданд. бояд гуфт, озмуни мазкур низомномаи махсуси худро дорад ки мо онро дар сомонаи худ cw.tvb.tj ҷой намудем ва шумо метавонед ба он ворид шуда аз тартиби баргузории озмуни эҷози сухан бархурдор гардед. шумо метавонед аз рафти ҳаррӯзаи ин озмун дар барномаи иттилоотии хабар ки ҳамарӯза соати 23 пахш мегардад маълумот гиред. ҳамчунин масъулин доир ба озмуни эҷози сухан дар сомонаи мо cw.tvb.tj хабарҳо пешниҳод менамоянд ки шумо метавонед аз он низ истифода баред. тамошобинони азиз, тавре медонед ҳамасола 1 июн дар бештари кишварҳои ҷаҳон рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҷлил мегардад. аз ҷумла санаи мазкур дар Тоҷикистон низ ҳамасола қайд карда мешавад. шабакаи Баҳористон ки муассисаи кӯдакону наврасон ба ҳисоб меравад, ҳамеша кӯшиш менамояд ба хотири ғизои маънавӣ гирифтани кӯдакон барномаву намоишҳои ҷолибу рангинро таҳия намояд. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон, шабакаи мо якчанд намоишҳоро омода ва пешкаши шумо хоҳад кард. шабакаи Баҳористон дар ҳама ҷашну идҳо кӯшиш менамояд то барномаҳои ҷолибу идонаро пешкаши шумо гардонад. масъулини ҳар як идора кӯшиш менамоянд то тавассути барномаҳои худ маълумотҳо ва хабарҳои нав ба шумо пешниҳод намоянд. масъулини барномаи ангубин бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон барномаи махсуси идонаро таҳия намуд. дар барномаи мазкур ки ҳамаи иштирокчиёни хурдакак ки дар барнома иштирок карданд даъват шуданд. бояд гуфт намоиши мазкур дар қалъаи ҳисор ки яке аз беҳтарин ҷойҳои таърихии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад сабт гардид. сараввал кӯдакон дар ин мавзеи таърихӣ саёҳат карда аз ҷойҳои таърихӣ он дидан намуданд. пас аз он иштирокчиён шеърхониву сурудхонӣ карда рӯзи 1 июнро бо шодиву хурсандӣ ҷашн гирифтанд. ҳамзамон дар манзараи зебои шаҳраки ҳисор масъулини идораи мусиқӣ консерти идона бо иштироки сарояндагону мутрибон ва раққосаҳои соҳиб истеъдод аз мактабҳои мусиқии кишварамон, ғолибону иштирокчиёни шоу барномаи озмуни парвин ва кӯдакону наврасони соҳиб истеъдод ки пайваста бо шабакаи мо ҳамкорӣ доранд сабт намуд. намоишҳои дар боло зикршударо шумо метавонед рӯзи 1 июн аз шабакаи мо тамошо кунед. намоишамонро давом медиҳем. ҳоло мехостем ба таваҷҷӯҳи тамошобинон расонем ки телевизиони Баҳористон боз ду барномаи навро махсус барои тамошобинони хурдакаки мо бо номи нӯшин ва ширинак омода ва пешкаши шумо мегардонад. намоиши нӯшин барномаи омӯзишӣ буда барандаи он румайсо аз меваю сабзавоти тару тоза ҳама гуна таому хӯришҳоро оро дода пешкаши шумо мегардонад. бачаҳои азиз, бо тамошои ин барнома шумо метавонед якчанд амалҳои аҷибро аз худ карда маълумотҳои заруриро гиред. шумораи аввали барнома ҳафтаи гузашта рӯзи ҷумъа аллакай пахш гардид. барномаи нӯшинро шумо метавонед дар як моҳ 2 маротиба рӯзҳои ҷумъа тамошо кунед. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон барномаи ҷадидро таҳти унвони ширинак пешниҳод менамояд. шумо истеъмоли шириниро дӯст медореду завқи пухтани онҳоро доред ва мехоҳед дастурҳои навро аз худ кунед, пас барномаи ширинак махсус барои шумост. шумораи аввали ин барномаро шумо метавонед рӯзи 1 июн аз шабакаи мо тамошо кунед. бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи мухлисон ва ҳаводорони барномаи ману модарам мерасонем ки масъулини намоиш даври аввали мавсими имсоларо ҷамъбаст намуданд ва инак ғолибони даври аввал барои ба даври минбаъда гузаштан байни худ қувваозмоӣ хоҳанд кард.
намоиши ману модарам барномаи фароғатӣ буда дар он модарон бо фарзандонашон иштирок мекунанд. Дар ин намоиш ба модарон ва фарзандонашон дар алоҳидагӣ якхела саволҳо пешниҳод мегардад. бояд гуфт барномаи мазкур аз 3 давр иборат буда даври аввали он ҷамъбаст гардид. дар даври дуюм 13 нафар дустуриякон бо модарони худ байни ҳамқова озмоӣ хоҳанд кард. намоиши якуми даври дуюмро шумо метавонед рӯзи 4 июн аз шабакаи мо тамошо кунед. бинандагони азиз, ин буд он ҳама маълумотҳое ки тӯли ҳафта ҷамъ намуда пешниҳоди шумо гардонидем. шумо ҳам метавонед дархосту мактубҳои худро ба почтаи электронии мо info@tvb.tj ирсол намоед. сарбаланду хонаобод бошед. хайр.